мардуми қирғиз бовар кунед аз ҳад зиёд гузарониста ин оқипадаро ин лаънаткардаҳо. аз ҳама шумо хоҳиш видеоро то охир тамошо кунед. оиди ин мавзӯъ бар шумо маълумоти пурра медиҳем. ин бадбахтонро дар куҷое дидем нисбатшон ягон муомилаи бад кунед ки бидонанд мардуми тоҷик қарор наместанд. дӯстони азиз, бо сабаби ютуб қабул намекунад, видеоро удалит мекунад, яъне ки аз даст ягланчине гирифт. ами сабаб шумо метавонед навори моро пурра дар телеграм канали мо тамошо кунед. силикаи телеграм канали мо дар комментария закрепид шудааст. марҳамат бидоред наворро пурра ҷанги тоҷики қуреза тамошо кунед. دوستان شرکت داروهای گیاهی داروهای оригинал و تورانی تازه را به شما توصیه میدیم. اکومنی پاستا برای پرستاتیت و مردانگی را به قوت کردن. سمیوان برای بزبالش ویسگیری ای 12 تا 15 کیلو را ویس میدن. مینوکسیل برای موی سرورش را حفظ کردن و برآوردن. پیگمنتو برای کسل پوست و بیماری پس. کرم فرنگ برای مهلت همخوابگی را طولانی کردن ای 20 تا 45 دقیقه. فدزور برای خراب شوی ای 8 تا 12 کیلو را خراب میکنه. و همچنین داروهای کرم برای کودک و آدمای کلان. میتونین با باوری از شرکت داروهای گیاهی داروهای خودتان را زکس کنید. دستافکا به تمام شهرهای آسیا هست و همچنین اگر مسکو باشه به تمام مترو دستافکش به پول. مرحمت. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарҷоно, хоҳарҷоно ва бар кулли мардуми ғариб. рӯзи 24 майи соли равон дар корхонаи ширкати газпром ки дар шаҳри иркутск қарор дорад, байни муҳоҷирони корӣ аз тоҷикистон ва қирғизистон занозанӣ рух додааст ки дар натиҷа тақрибан 7 нафар шаҳрвандони тоҷикистон ҷароҳатҳои вазнин бардошта ба беморхона бистарӣ шудаанд. зиёда аз 300 нафар шаҳрвандони қирғизистон дар даст арматур ва санг ба 40-45 нафар шаҳрвандони тоҷикистон ҳамла карданд. ба гуфти шоҳидон, занозанӣ барои даромадан ба ошхона рух додааст ки шаҳрвандони қирғизистон бенавбат хостанд ки вориди ошхона шаванд. дар ин корхона зиёда аз 2000 нафар кор мекунанд ки аз ин 250 нафарашон шаҳрвандони тоҷикистон ва зиёда аз 800 нафарашон шаҳрвандони қирғизистон ҳастанд. айни ҳол зиёда аз 200 нафар шаҳрвандони қирғизистон ва тақрибан 20-24 нафар шаҳрвандони тоҷикистон аз тарафи мақомотҳои қудратӣ дастгир шуданд. ҳамчунин гуфта мешавад ки 300 нафар муҳоҷирони корӣ аз қирғизистон аз кор ронда мешаванд. хабар ва навор гирифта шуд аз саҳифаи телеграмӣ аз шабакаи Parviz TV. бародарҷонои азиз, бародарҷоно ва хоҳарҷонои ғариб, дар куҷое бошед, худованд нигаҳбони шумо бошад, худованд ёру мададгори шумо бошад. ҳамеша худро дар ҳама ҳолат эҳтиёт кунед. ин бадбахтҳо инҳо одам намешаванд ва инҳо дӯст нахоҳанд шуд. зеро бо инҳо тури чанд вақт мешавад ки мақсад муноқиша ҳаст, лек дуо мекунем ки парвардигори олам нигаҳбони ҳамаи ғарибоне ки дар русия хо дар кадом давлати дунё набошанд, худованд нигаҳбони ҳамаи ғарибон бошад. худо нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. раҳмат барои дастгирӣ ва наворро то охир тамошо карданд.